Яв Саёд Итрек ай номи бародари ғарибам Амирҷон бахшида мешава ба манижа, чунки манижа гуфта калонат кардес. сабти овоз аз студияи Шаҳром медиа. Да ҳаёт чанд бор ман сӯхтам бо ҳаёт мара ошиқ кади дов касера дӯст дошам ҳаёти мара ширин канд мехом қати ӯ ма бошам ҳаёти дурӯза дамада қалби ӯ бошам ӯ боша қалби мада ҳаёт ҳамин хел бирава ҳеҷ вақт мо ҷидо нашем ба мисли лайлиу маҷнун мо дар бадари нашем ҳаёти ширини мо рӯз ба рӯз ширинтар шава шахсера ки дӯст медорам интизори мау шава манижа дӯстат медорам ишқи аввал охар ти амирҷонира гуфтеса мега да дилам дигари ту ягона шахсе ҳасти ки да ҳаёт мара фаҳмид суму бойгарӣ намега ишқи поки мара уди гапи мардума гӯш накӣ ту худат ақл дорӣ манижа дӯстат медорам ту мада ҷону ҷигари то ахира дӯст медорам ҳеҷ вақт хиёнатам накӣ ҳозир мада ғарибиям фақат мара аждат ки ту охи ма чӣ гуноҳ доштам ишқи ма қабул накардӣ то охира дӯст медорам бас кардам бугу номардӣ фақат манижама мегум ҳушам барои ту мерава и амирҷоне мебинӣ ҳозир гаште саёвора охи ма чӣ гуноҳ доштам ишқи ма қабул накардӣ то охира дӯст медорам бас кардам бугу номардӣ фақат манижама мегум ҳушам барои ту мерава и амирҷоне мебинӣ ҳозир гаште саёвора и ҳаёт мара ошиқат фақат сӯхтан шадод фақат ай дури дидан ранҷ азоб шадод э худо ба ман расоша мехом ки ӯ ай ма боша ма амирҷони ӯ бошам ӯ манижай ма боша ма да шаҳри ғарибиям барои ту омадам ки суми қалин ҷамъ кунам ма ба умед омадам ҳадафи ишқи ма ти нарасидӣ ба қадрш дил ма дига қулф мезанам ҳичка ҳуй накуна дарш то ахира дӯст медорам ва интизор мемонам гарчи ма да ғарибиям чеҳрата ма да ёд дорам ҳеҷ вақт ҳаёдаш намерай и дили даридара фақат манижама мегум и дили ғамдидара фақат мара аждат ки ту манижа ҷони ширинам мехом ки оғӯшат кунам афсӯс ма да ғарибиям ай худо фақат хоҳонам мо ба ҳамдигар бирасем ба мисли дига ошиқо ай ҳамдигар ҷидо нашем манижа дӯстат медорам чанд хае ки бугум камай амирҷон да ғарибӣ ай мега дилам пурай ғамай амирҷон да ғарибӣ ай мега дилам пурай ғамай охи ма чӣ гуноҳ доштам ишқи ма қабул накардӣ то охира дӯст медорам бас кардам бугу номардӣ фақат манижама мегум ҳушам барои ту мерава и амирҷоне мебинӣ ҳозир гаште саёвора охи ма чӣ гуноҳ доштам ишқи ма қабул накардӣ то охира дӯст медорам бас кардам бугу номардӣ фақат манижама мегум ҳушам барои ту мерава и амирҷоне мебинӣ ҳозир гаште саёвора